салом алейкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. дӯстони азиз, барои нафароне ки хона харидания намедонанд дар куҷо бихаранд, як хонаи фурӯшӣ сирош надорем. пеш аз ҳама шумо хонахарам набошед, лайк монед ки одамое ки хона мехаранд ва хона куфтестанд ҳамво тамошо мекунанд. хона дар куҷо қарор дорад? Дар Гипразем. ина ду блоки ки сохтагиянд, қатъи ҳамиёи нами 5 метрия, ба оинда уҷа 3 метраша сохтестанд. номерое ки болои экрана мемонам, зангш мезанед. 98 квадрата дар масъалаи нархш ҳама ҳақиқати занг мезанед, аз мо гап мезанед, иншоалло арзон мекунад. 98 квадрата беҳтарин ҷода дар Гипразем, ҳама чиз шароит ҳаста, фақат мегирен, ремонт мекунем, медурен зиндагӣ мекунем. бино алакай бо сохтмонш қариб омад тамом мешавад. хотири ҳамин хона лайк, подписатсия ва комментарии хуб нависед. иншоалло ки бо хонаву мошинои арзона барои шумо дар канали ҳамнаво ва дар инстаграмам мемонем. зиндаву саломат бошед. хонара ай даст натен ки ҷош зур ай. лави раҳмат.